салому дуруди моро бипазиред дӯстони азиз ва ҳамкорони гиромӣ қадр. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред. Ва мавзӯи имрӯзае ки ман мехоҳам барои шумо суҳбат намоем ин аст ки Фаберлик барои ман чӣ дод ва Фаберлик оянда ҳангоме ки шумо бо мо ҳамроҳ мешавед ба шумо чӣ медиҳанд. бисёре аз одамон фикр мекунанд ки ҳангоме ки онҳо ба Фаберлик омаданд мо онҳоро даъват мекунем ва ё фикр мекунанд ки ин ҷаба фақат шумо масалан мебиёед кор мекунед и пул кор мекунед тамом. Фақат дар фикрашон ҳамин аст, ҳамин хел худашон фикр мекунанд ки ман инҷода мебиём кор мекунам, пул кор мекунам, пули калон кор карда мешудааст. Ино фақат ҳамин коршон кор кардан, даъват кардан, пули калон кор кардан. Лекин ман имрӯз мехостам барои шумо як чизро хотиррасон намоям дӯстони азиз ки кадом одамоне ки ҳамин хел фикр мекунанд онҳо бениҳоят сахт хато мекунанд. Барои чӣ? барои он ки дар Фаберлик ҳангоме ки шумо мебиёед шумо аввалин дараҷа шахсияти худатона месозед. дар зиндагии инсон ду рӯзе аз ҳама муҳим аст. рӯзе ки ӯ ба дунё омад ва рӯзе ки фаҳмид барои чӣ. ва Фаберлик ҳангоме ки ман ба Фаберлик омадам, Фаберлик ана ҳамон рӯзи дуюми ҳаёти ман буд ки ман фаҳмидам барои чӣ ба дунё омадам. Ман шахсияти худама аз пайи сохтанаш шудам. ман миссияи бузурги худама, миссияи калони худама дар зиндагӣ фаҳмидам ки ҳар субҳ ман бояд ба хотири чӣ аз хоб хезам. ва ҳар шом ман ба худам савол медиҳам ки оё барои ба ана ҳамин миссияи бузурги худ дар зиндагӣ расидан имрӯз ту кадом корҳоро анҷом додӣ. Фаберлик барои ман тарзи дурусти зиндагӣ карданро нишон дод. Фаберлик барои ман тарзи дурусти сухан ронданро нишон дод. Фаберлик барои ман тарзи дурусти муомила бо шахсоне ки ту тамоман намешиносӣ нишон дод. Фаберлик барои ман чӣ хел як оилаи бақувват, як командаи бузург ва муттаҳид сохтанро нишон дод. Фаберлик барои ман дуруст баромад кардан ва фикри худро ба мардум расондан нишон дод. Фаберлик барои ман зиндагии зебову гуворо ва фикронии шахси муваффақро дар худ тарбия карданро нишон дод. Фаберлик барои ман нишон дод ки ман метавонам дар зиндагӣ шахсияте бошам ки ман худам мехоҳам, на ин ки дигарон. Фаберлик барои ман бузургтарин ва қиматтарин неъмат илмро дод ки дигар ман метавонам дуруст вақт ва энергияи худро дар ҷои лозима, дар макони лозима ва дар касу кори лозима сарф намоям. Фаберлик барои ман зиндагии мехостаамро ки чӣ хеле ки ман мехоҳам зиндагӣ кунам дод. Фаберлик барои ман кӯмак кард ки ман аз зинда мондан ба сӯи зиндагии орзуҳоям сафар карданро омӯзам. азизони дил, рӯз ба рӯз зиндагӣ қимат шуда истодааст. агар ки шумо шахсияти худатонро баланд набардоред, шумо дар ана ҳамон ботлоқе ки айни ҳол қарор доред мемонед. як сухани хуб мегӯянд наслани ки мо мегӯянд ки агар об аз рафтан боз монад, он ҷо ба ботлоқзор табдил меёбад. яъне агар мо шумо низ развиватсия накунем, пешравӣ накунем, мо низ ба монанди ана ҳамон ботлоқзоре мешавем ки ба ҳеҷ кас дар кор намешавем ва танҳо дар пайи ҷустуҷӯ ва дарёфти ана ҳамон зинда мондан мешавем. Фаберлик на танҳо барои шумо маблағ медиҳад. Фаберлик на танҳо барои шумо кор карданро нишон медиҳад. Фаберлик барои шумо тамоми дунё метавонад ки шавад. Фаберлик барои шумо метавонад сабабе шавад ки шумо зиндагии миллионҳо одамонро иваз кунед. Фаберлик метавонад сабаб шавад ки шумо шахсияте шавед ки ба як сухани гуфтаатон ҳазорҳо одамро қувват диҳед, мотиватсия диҳед, то ин ки онҳо хезанду аз пайи иваз кардани зиндагии хеш шаванд. Фаберлик ин нуқтаест ки дар он ҷо
шумо метавонед ҳам зиндагии худатонро иваз кунед ва ҳам сабаб шавед бо амали худ, бо сухани худ, бо баромади худ, бо омӯзишҳои худ дигаронро сифати зиндагиашонро иваз намоед. худованд ҳамаро ба ин бизнес намеорад. танҳо ана ҳамон шахсиятҳоро меорад ки онҳо тайёр ҳастанд ки дар ин бизнес ана ҳамон корҳои лозимаро кунанд ва шахсияти худро бисозанду миссияи ҳақиқии худро дар зиндагӣ дарёфт кунанд ва доим ба сӯи пеш ҳаракат намоянд. ва ман бовар дорам ки ту эй шахсияте ки ана ҳамин наворро тамошо карда истодаӣ, ба ин навор ҳамин хел наафтидӣ. ин аз он шаҳодат медиҳад ки худованд мехост ки ту низ дар гурӯҳи шахсони муваффақ дохил шуда сифати зиндагии худро иваз намоӣ. ва мо тайёр ҳастем ки бо шумо ҳамкорӣ намоем, шуморо дастгирӣ намоем то ин ки дар зиндагӣ шахсияти муваффақ бошед. рақамҳои ватсап ҳаминҷо ба мемонем. марҳамат кардан нависед. мо бо шумо ҳамкорӣ мекунем, бизнеса мефаҳмонем, роҳҳои даромади калон гирифтана ва шахсияти худро сохтану миссияи калони худро дар зиндагӣ ёфтана. ҳамаша барои шумо дӯстони азиз мо меомӯзем. саломату сарбаланд бошед. кадом шахсиятҳое ки дар Faberlic фаъолият карда истоданд, мехоҳам аз шумо эҳтиромона хоҳиш намоям ки дар комментария нависед ки Faberlic барои шумо чи аст. ман бениҳоят мехоҳам ки бинам ва ҳар як комментарияи шуморо мехонаму ба фикрҳои шумо аҳсан меронам. раҳмат азизони дил. саломату сарбаланду муваффақ камёб бошед. то дидор.